салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, салому алайкум ба бародарои ғариб, салому алайкум ба мухлисони канали таҷиқ хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза 13 хонаҳои фурӯшиеанд ки аз 50 000 сомонӣ сар мешавад. Хонаҳои беҳтарин заминам ҳаст. ҳатман видеонаворро ки то охир тамошо кунед бародаро. Барои пешравии канали мо ҳам дона лайка биҷиқед ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Худованд нигаҳбонтон бошад бародаро. Курси имрӯза дар рӯи экранай. ҳатман битонед видеои моро падилитсия кунед. Худованд нигаҳбонтон бошад бародарои ғариб. Видеои моро то охир тамошо кунед. Якум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. 6 сотиқ заминай бародаро, 4 дар хонаҳай. Хона навремонтай. Ина оғил поғилшам ҳастак. Ина бародаро хонаро хитон бинед. Нарша 220 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат бештар маълумотро нашод документи дигар чизош соҳиби хона худаш мерасонад. об светаш доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатам дорад бародаро. беташвиш медрои зиндагӣ мекунед. Ина хона бародаро хитон бинед. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. 5 сотиқ замина я дар хонаҳай. фақат гӯё замини холияи я хонаа ки росткагиай барои фурӯш мондагишай. нархша 69 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо техпаспортам мега дорад. срочна мега фурӯхта мешавад, бо савдо мешавад. марҳамат, касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед бародаро. ин аз як хона дорад. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. бародаро 10 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. об свет дорад. ҳуҷҷатам дорад. дарахтои меҳвадиҳандарам паштӣ дорад бародаро. хона ягон мега камбудӣ надорад. об свет дорад. ҳуҷҷатам дорад. беташвиш медрои фақат зиндагӣ мекунед. нархша 140 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона метиҳатон. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа, ноҳияи Хуросон, деҳаи Ачи, кӯчаи Гулистон 2. хона 8 сотиқ заминай, 2 дар хонаҳай. об свет дорад. ҳуҷҷатам дорад бародаро. ҳамаш созай. хай суратош бахшиш камака хираҳанд. неки ҳама чия дора. об светш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатам дорад. мақсад ҳама чи созай. нархша 100 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, мега бо маслиҳат мекунем. марҳамат, ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои 100 000 сомонӣ мега хонара бо савдоран мешидааст. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа, ноҳияи Ғозималик Хуросон. 17 сотиқ заминай, 2 дар хонаҳай. хонаҳо ремонт кардагӣ нестанд бародаро, навремонтанд. об светш дар наздикияй. ҳуҷҷатам дорад. мега ба ягон мошинани алиш мекунам. нархша 87 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. дарахтои мевадиҳандарам доштааст. замин хубай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона метиҳатон. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, 4 сотиқ заминай, 9 дар хонаҳай. хона дуэтаждавореай. нархша 300 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳама чира дора. ина дар болои экран бародаро ҳамаш навистагиай. ремонташ миёнаҳай мега. мунтифалам доштааст. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо 7712 занг занед, бештар маълумотро нашод хона ҳамин соҳиби хона худаш мерасонад ба шумо. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. 6 сотиқ заминай,
3 дар хонаҳое ки ба семинблок чиндагиай бародаро беҳад хонаи хубай. ина хитон бинед креша задагиай, фақат шкатур мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархшам арзонай 115,000 сомониш мега ки бо савдо карда мешидааст. об светш дар наздикиай, ҳуҷҷатам дорад. ягон камбудӣ нест. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи ширинчашма. 6 сотиқ заминай. ду дар хонаҳое ки хонаҳо ремонт кардагӣ соз нестанд. бародаро, шумо худтон навистед хонаҳои арзон, ина марҳамат хонаҳои арзон. нархша 50,000 сомонӣ мега. ҳуҷҷат дорад. об свет дар наздикиш, мекашӣ зиндагӣ мекунӣ. ина бародаро ростиш кагиай паштӣ. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро нашод хона аз соҳиби хона худаш дастрас намоед. хонаи оли ремонти соз кардагӣ нестак мега. нуҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи шаҳраки чашма. 3 сотиқ заминаи бародаро, 5 дар хонаҳай. мактаби садиқ дар наздикишай, маршрутка дар пешаш. ҳамаи чӣ мақсад дорад бародаро. об свет дорад, ҳуҷҷатам дорад, туалет банярам дорад. ягон камбудӣ нест, фақат мехарӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. ина бародаро хонаҳоро худтон бинед. нархша 180,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад мега. заминиш замини хуба, ягон камбудӣ нест. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас намоед. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи вахш. 35 сотиқ заминаи бародаро, 35 сотиқ. 5 дар хонаҳай. хона беҳад арзон. ҳуҷҷат дорад, валаседам дорад бародаро. ина бинед, ина хона худаш дута валаседай. об свет дорад, документам дорад, ягон камбудӣ нест, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 385,000 сомонӣ мега, савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат, бародаро дар алоқа бошед. 11 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи вахш. 16 сотиқ замина, 4 дар хонаҳай. об свет дорад, туалет банярам ҳаст, кухнӣ ҳаст. дигар чизош ина бародаро дар болои экран навистагиянд. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. беҳад хона хуба, ягон камбудӣ нест. говам дорад ина бародаро. нархи хонаро 240,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, аз соҳиби хона дигар чизошам пурсон шавед. 12 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи восе. 8 сотиқ замин, 4 дар хона. об свет дорад, ҳуҷҷатам дорад. хонаҳо ремонтош фасонанд. мебелам доштааст, люстрам ҳаст, бо тамоми чизаш фурӯхта мега мешавад. нархша 330,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. дигар чизош ина бародаро дар рӯи экран навистагиянд, хитон бинед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, метавонед занг занед, аз соҳиби хона дигар чизошам пурсон шавед. ҳуҷҷатам дорад бародаро, документҳои хонарам ҳастанд. бе ташвиш медрои зиндагӣ мекунӣ. 13 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи данғара. 8 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай. хона дар данғара мега, деҳаи файзбахш. 5 дар хона иборат зиндагӣ мекунӣ мега. дигар чизош ина дар рӯи экран бародаро навистагиай. ягон мега камбудӣ надорад, об свет дорад, ҳуҷҷатам дорад. нархша 215,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешидааст мега. мега бо савдо мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бародаро аз соҳиби хона пурсон шавед. касоне ки мақсад чизе дар маъқултон бародаро, ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. худо нигаҳбонтон.